дар шаҳри Роттердами Нидерланд тирпаронӣ ба амал омад. ҳодиса боиси ҳалокати 2 нафар ва захмӣ шудани чанд тани дигар гардид. шахси силоҳ ба даст ба яке аз муассисаҳои тиббӣ наздик шуда ҷониби одамон оташ кушод. ба ҷои ҳодиса кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳозир шуда ҷинояткорро дастгир намуданд. сабаби ба ин амал даст задани ҷинояткор маълум нест. дар минтақаи истироҳатии Канкуни Мексика тирпаронӣ рух дод. ҳодиса боиси ҳалокати 1 нафар ва захмӣ шудани 6 тани дигар шуд. шахси силоҳ ба даст ба одамон наздик шуда ҷониби онҳо оташ кушод. кормандони ҳифзи ҳуқуқ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда ҷинояткорро дастгир намуданд. дар вилояти Бағлони Афғонистон боришоти пайдарпайи борон обхезии шадидро ба миён овард. бар асари обхезӣ 22 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар бедарак гардид. офати табиӣ 500 бинои истиқоматӣ ва дигар иншоотҳои маъмуриро вайрону валангор намуд. обхезӣ дар натиҷаи боришоти беисти борон ки таи чанд рӯз боз дар ин ҷо идома дорад ба амал омадааст. дар музофоти мазкур 1200 гектар заминҳои кишоварзӣ ва роҳҳои нақлиётгард хароб шуданд. дар штати Оклахомаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гирдбоди шадид ба амал омад. офати табиӣ боми биноҳои истиқоматӣ, ноқилҳои барқу алоқа ва даҳҳо автомобилро хароб намуд. бар асари вазиши шамоли сахт даҳҳо бинои истиқоматӣ ва заминҳои кишт зарар диданд. аз оғози моҳи май дар штатҳои марказӣ ва ҷанубии Амрико аллакай чанд тӯфони шадид ба амал омада ба сокинон хисороти зиёд ворид намуд. ин минтақаҳоро водии гирдбод ном мебаранд, зеро дар ин ҷо ҳамасола 700 ҳодисаи ба амал омадани тӯфон ба қайд гирифта мешавад. дар музоядаи Соцбейси шаҳри Женеваи Швейтсария ангуштарини нодир ба фурӯш гузошта шуд. ангуштарин бо алмоси бузурги шаффоф ва сангҳои ёқут оро дода шудааст. вазни алмоси шаффоф 80 карат ва сангҳои ёқут зиёда аз 1 каратро ташкил медиҳанд. арзиши ин ангуштарин $8 миллион арзёбӣ мешавад. ҳамчунин дастпонае ки парвози паррандагон номгузорӣ шудааст ва музояда гузошта шуд. он бо алмосҳо оро дода шуда хеле қадимӣ аст. арзиши ин дастпона $745,000 арзёбӣ гардида онро соли 1927 сохтанд. дар музояда ҳамчунин соатҳои дастӣ ва ангуштаринҳои қиматбаҳо ба фурӯш гузошта шуданд. Калифорнияи ҷанубии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса 2 нафар ба ҳалокат расида, 1 каси дигар захм бардошт. бино ба иттилои расида, тирпаронӣ дар назди донишгоҳи Ла Сиерраи шаҳри Риверсайд рух додааст. дар Швейтсария аз корхонаи 3-солии Неспрессо 500 килограмм маводи мухаддири нави кокаин дарёфту мусодира шуд. маводи марговар дар борхалтаҳои қаҳва ҷойсозӣ шуда буданд. тавре иттилоъ дода мешавад, ин миқдор маводи мухаддир бо 5 контейнер аз Бразилия ба ин ҷо оварда шудааст ки маблағи умумии он дар бозори сиёҳ тақрибан $51 миллион ташкил медиҳад. оид ба ин ҳодиса прокуратураи Швейтсария тафтишот мебарад. дар майдони Вандоми маркази пойтахти Франсия шаҳри Париж як мағозаи ҷавоҳироти марбут ба ширкати Шанел ғорат карда шуд. маркази савдои мазкур ба фурӯши соат ва дигар ҷавоҳироти қиматбаҳо машғул аст. ҳамла аз ҷониби 4 нафар силоҳбадаст ки дар рӯй ниқоб доштаанд содир карда шудааст. ғоратгарон тавассути мотосикл ва скутер аз ҷои ҳодиса фирор карданд. дар майдони Вандоми Париж марказҳои савдои ҷавоҳирот ва меҳмонхонаи 5 ситорадори Ritz ҷойгир мебошанд. либоси варзишии футболбози машҳури ҷаҳон Диего Марадона дар музояда бо маблағи рекордӣ дар ҳаҷми $9,280,000 фурӯхта шуд. бо ин либоси варзишӣ Марадона голи машҳури худро бо номи Дастаи Худо ба нишон расонда буд. намояндаи хонамузоядаи Sotheby's изҳор медорад ки ин либоси варзишӣ писандидатарин либос барои коллексионерҳо ба ҳисоб меравад. давоми 35 соли охир пироҳани мазкур ба Стив Хоҷ, собиқ нимҳимоягари тими
منتخب انگلیا تعلق داشت. بعد انجام بازی چهاریک نهایی در سال 1986 دیگو مارادونا لباس ورزشی را با استیو عوض کرده بود. ارزش مذکور گرانترین در تاریخ فروش لباس‌های ورزشی به حساب می‌رود. فوتبالباز مشهور جهان دیگو مارادونا ماه نوامبر سال 2020 در سن 60 سالگی از عالم درگذشت.